иҷозат додагӣ буданд ки бе документҳо акай Сорбон коллеҷ хони хизмат мебарад. И 1126 ба касои тааллуқ дорад ки салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Як информатсияи нав ба маълумоти шумо мерасонем ки аллакай қабул шид аз ҷониби президенти Федератсияи Русия. ҳатман дар видео лайк гузоштана фаромӯш накунед. агар нафарҳое ки мехоҳед донистан номи шумо дар реестри Федератсияи Русия ҳаст ё ин ки нест, номери WhatsApp мебирояд, нависен, тафтиш мекунад. номи шумо дар ин рӯйхат ки боша агар депортатсия мекунад. Президенти Федератсияи Русия муҳлати қонунигардонии фаъолияти муҳоҷиронро дароз гардонид. Путин муҳлати қонунигардониро имрӯз ба расмият дар овардани ҳуҷҷатҳо ва қонунӣ гардонидани фаъолияти шаҳрвандони хориҷиро дар Федератсияи Русия дароз кард. яъне ки қаблан то 30 апрели ана ҳамин моҳ бигем иҷозат додагӣ буданд ки бе документҳошона 100% кунанд, яъне ба монанди авф кардагӣ буданд, вагарна баъди 30 апрел депортатсия кардан сар мешид ва ҳамин муҳлата президенти Русия продлит кард. тибқи дархости баъзе кишварҳои Осиёи Миёна, президенти Федератсияи Русия муҳлати мазкурро то санаи 10 сентябри соли 2025 дароз кардааст. шаҳрвандони хориҷӣ аз ҷумла муҳоҷирони меҳнатие ки то санаи 10 сентябри соли равон ҳуҷҷатҳои худро ба расмият намедароранд, аз қаламрави ин кишвар ихроҷ мешаванд. яъне ки ҳуҷҷатҳое ки сӯхтагӣ ҳастанд ё регистратсия доштагӣ нестанд ё патент доштагӣ нестанд, мерен ба Сахарова ва тибқи фармони 1126 мегӯянд шуморо документ мекунанд, депортатсиятон намекунанд. то 10 сентябра муҳлат додагӣ ҳастанд. ҳозир акнун метавонед рафта бе очирати бисёр ба ҳазур ҳуҷҷатҳоро 100% кунед ва фаромӯш накунед ки қарз доштан, ҷарима доштан ирам уҳдадории шумо мебошад ки пардохташ кунед. вагарна агар ки накарден аз 10 сентябр аллакай депортатсия кардан сар мешавад. ин ба дархости анаҳамии давлатҳои Осиёи марказӣ буд аз президенти Русия ки барои шаҳрвандои Осиёи марказӣ боз ҳам як имконияти дигар тиянд то депортатсия нашаванд. ёдрас мешавем ки дар ин рӯйхати реестр 685 000 нафар шаҳрвандони хориҷӣ ворид шудагӣ ҳастанд ки анаҳамин нафарҳо беҳуҷҷат мебошанд, проблемадор мебошанд. ба ҳамин хотир мо дар аввали видео гуфтем ба шумо ки касера мефора ҳамун одамота муроҷиат кунед, ҳамун рӯйхата тафтиш карда метавонанд. комментарияҳои шуморо мехонем ва ба саволҳотон ҷавоб мегардонем. бо диққат гӯш кунед. нафароне ки дар шаҳри Москва қарор доред ва ба шумо духтури дандон лозим бошад, пас ба рақамҳои рӯи экран дар тамос бошед. барои сафед кардани дандон, барои табобат кардани хунукиҳои дандон, барои дандонро пломба мондан, ба ин рақамҳо дар тамос бошед. ҳатман аз номи канали мо муроҷиат кунед. тахфиф карда мешавад. бародарони тоҷики мо дар хизмати шумо мебошанд. як нафар нависонда: ассалому алайкум ака, пешакир Аҳмад, мо проверка кардем, запрет надоранд меган. ҳамин рост аст? проверка ай шумо одамое ки мо тавсия метиҳем барои запретҳоро проверка кардан, во як линияро тоқа метавонанд проверка кардан ва барои тамоми линияҳоро тафтиш кардан шумо бояд шуғли аҳолида муроҷиат кунед, ҷои шиноснома ва раводид. як нафари дигар нависонда бедил номаш: акай Сорбон коллеҷ хони хизмат мебарад. нафарое ки коллеҷ мехонанд аз синни 21 солагӣ ба хизмат даъват мешаванд, яъне қонунгузории муқаррар кардагие ҳамин коллеҷа буд кардан синни сол худаш ба 21 солагӣ туғрӣ мебиёяд ва баъди хатми ана ҳамин коллеҷ шуморо ба хизмат сафарбар мекунанд. назар нависонда: салом бародар, ҳамин патента гирифта бошӣ. чанд қад срок дорӣ барои официалӣ кор кардан ки шитоби патентат насӯзад? чанд қад вақт ҳаст? официалӣ кор кардан ҳамин доштани патент ва трудовой договоре ва патента ки гирифтӣ бояд трудовой договорам бигирӣ. ин чизоро ҳардаша баъд уведомление роӣ мекунӣ. баҳромшон нависонда: салом акай Сорбон, яка писар ба хизмат даъват мешавад ё ин ки не? нафарҳое ки як фарзанд ҳастен аз даъват ба хизмати ҳарбӣ озод ҳастен. холмурод нависонда: ассалому алайкум ака, 8 августи 24 патенти мара аннулировать карданд. барои уведомление накардӣ гуфта. ман када будум, ба Тоҷикистон омадам. ҳозир бурам Москва қонуни нав 1126 медода бошам патент. не, вақти аннулировать кардагӣ ҳастанд, и фармони
1126 ба шумо тааллуқ надорад. ин 1126 ба касои тааллуқ дорад ки дар Россия ҳастанд, озӣ патент регистратсия надоранд. Як нафари дигар нависонда: салом акаи Сорбон, нақшаи хизмати ҳарбӣ тамом шуд ё ки не? Не, ҳозирашда тамом нашида. Охирон информатсияе ки бид 80% обши нақша ҳозирашда. Бобожон нависонда: салом акаи Сорбон, ма як моҳ шуд омадан ба Тоҷикистон. Равон метавонам гузашта? Пешакӣ раҳмат. Агар ягон проблема кардагӣ набошен, қоидави ҳуҷҷатҳо қатъӣ гаштагӣ бошен, аз ису рафтан, бале имконияти шумо бисёртара барои ба Федератсияи Русия ворид шидантон. Бигем ки касои бедокумент гаштагӣ яъне аз Россия берун мебароянд, ҳамё имкониятшон камай барои Россия дуромаданшон. Зиндаву сарбаланд бошен. барномаи имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.